نه ایستاده کامera ایست şaka. تو بشی کن بشی 이제 수라 담아야 하는 거죠. Dai darno mesta. Ben şimdi Gel sumkaramon. O. Kubişi. Kubişte. Hastay. İçiyor say. tamam anne. Narafte say. Kaç zaman megimi. Sekas da filmi var. Хуб салом алейкум подписчикони сомонаи абдусумрод шарипов яъне ки мо айни замон дар ва иҷабиҷо варзода медурад Ne, vay خیلی فدرا میگفتم истироҳатгоҳи хоҷаоби гарм қарор дорем соат бо вақти тоҷикистон 23:45 дақиқа рости гап дар берун барф задестай мо қайд дустмурод надонистем чӣ кор кунем ҳама ховай мо гуфтем ки ами подписчикони сомонаи анами дустмурод шарипов чорта суҳбат кунем хайр мешиносем дустмурод шарипов ман бошум фаррухи ашурзод рафтем ayma ya yani tayip koyucu kamazlarım bana da olsun bana. Saron diye kaydit. Ya tarafa gibi. Salam aleyküm tince ka ne yaptın sozi? Sozi. Şi taraf mı kheli kesi çıkıyor peyca? Tince ta şu taraf mı kheli kali şi taraf mı kheli mekini? Aka ma guftum ki baloni kafota sang dromaday. عقلی چی باید خیلی کدیست طرف ما آخی ما گفتم که لامچک ندارم که همه سنگ بگیرم زنده باشه سلامت باشه دوستان عزیز این همجا ایدو نمیشه خونده چیزی نویستیست یا نویستیست خب دوستان در یک سوال ممکن که همی پادپیشکنی این همی 100 نفر در این همی افیروز ما هسته 99 نفر در باره خب الان فیلمی تقدیر فیلمی تقدیر صحبت کنیم بسیاری های کامنتار داده نویسته که همی سرگذشت که جو گرفته سرگذشت کی باشه در برای این فیلم کوتاه که گپ زنیم سرگذشت این فیلم بگیم کم کم خودم در مونان در خودم در قریب شده نه که امروز دیگه هر جا کوش کردن خوب پیری کار پدر همین کس نوشته گیرن خوب ما وقتی انمی چی میگن سناریو را پیشنهاد کردیم دوستمرد شریف ده فای خوندو یا بوری خیلی گو کرد با خوند ایرانی چو گفتیم گفتیم این تقدیر ما شما چو گفتیم خوب قسمی سهمش مردم ما با فکر فیلم تمام کردیم با قسمی 3% هم چیکار کنیم ان شاء الله که ما هر روز در جستجویم در داوپریم برای سناریوهای نو کینوهای نو البته کدام میگیریم ما هر روز سیون کردیم ان شاء الله لایک از زیر کنیم چی ما بسیار شوا این فیلمو دادم بسیار شوا ما ان شاء الله روی شوخی پیش گامس ان شاء الله البته ما دوام میکنیم چی با 89 تا در فیلمو قرار 90 تا 31 تا لایک برادر لایک زنده باشین البته دوستان گچی همی конкретно ягон анекдоти баҷои анекдот мегум адата тезгӯяк мегум ёд бигирем ба қарибӣ насиб дошо мо раҳ меброем тезгӯякора чиста пул қатия ҳамин тезгӯяк ка гуфти студент бошид такси пулид автоматӣ меброед дига такси 7-8 қати мегарида ёки 4 та 3 қати дига бурра мекунӣ тезгӯяк ам хеле ма ка ҷав о ма ка ҷав о ма хеле ма ка ҷав о ма ҷав ята шамасе ята аввал ята ма ка ҷав о ма ка ма ка ҷав о ма ка ҷав хуб ясам чорта бачако буҷхе лайка ана ка бо таш қуш мекунӣ та қуш мекунӣ ма ка ҷав о ма ка ҷав о ма бо сетага ма ка ҷав о ма ка ҷав зинда бошед ёд бигиред чизора шумо иҷо меоред вақти шуда мо хитам хондагӣ ку фармуҷон инаве класти гуфти ку мо якҷоя як донишгоҳ тамом кардагем актёр драма ва кино хондагем ман хондам кардам баъд ман касе омадан солое ки ман мехондам ҳама устодо бекор буданд ҳама устодо мемуданд ябори хеле бекор буданд ҳамин
ҳозя ки ними устодо кино тарҷума мераванд Чорбай шиклин чиладик аз 100 шиклин ба алака. наворгирӣ мераванд ҳамин ҳар ҷо устодо бандан ҳозӣ ӯ вақто устодо бекор буданд ҳамин меомаданд фақат моро дарс медоданд я устоди хеле мегуфт я устоди хеле мегуфт нутқи саҳна ҳаракати саҳна нигоҳ против филон меода фақат кор мехондему кор мекунем айсари то бега яне дарс мехондем ягон институт ҳаста ки айсари то бега шав саати 8 шав 14 нафар бачако лайк аз еркне зиёдтар шаванд ҳамин зинда бошед албатта оли ханда ай пешаи мо фақат дуо мекунем ки ханда дар лабонатон сахранид боша ӯ ғаму анду адилтон удалид боша ҳама вақт ҳам сарҷам бошем тоҷикистон ба мисли баҳорон сарсабзу гулрезу зебо боша ба ин ҳам барфҳои баҳорӣ ани коронавирус гум шава нобуд шава covid-19 дига фақат бихандему ҳаловат барем зиндагӣ чист ҳамин хандидану ҳамин худо ман фақат дуо мекунам ки ҳар як одама вақтш мегуфтанд худо ҳамсои ма бития ба айлави ҳамсоями қадмода бития ана ёзи аз замони ҷида худованд ҳама хитонда бития худо ҳамата бития ҳамин шумо бои бошед мо бои бисёран ҳамин тамошобинони анами сомонаҳо тамошобинони анамин барномаҳои мо аз ғарибӣ ҳастанд ғарибо бачаҳои ғариб рост дуо мекунем дар анами тоҷикистон дар соати 23:50 дуо мекунем ки бигзор анами ғарибои моро худованд нигаҳбоншон боша саршон дарда набина бигзор ҳар касе ки орзу дорад ки ба ватан биёя назди падару модараш худованд яъне ки мададгорш боша ки зудтар назди падару модараш ҳамҷада гап занам ки ман рӯзбеки файзалиро ҳозир уговорид мекунам меёрам барои шумо 4-5 мисла живой мехонам хуб дӯст анами ғарибои моро худо нигаҳбон боша ки бо мо ҳастанд анаму дар дуриям бошен дар ғарибиям бошен анами ай шумо ай ҳисоби шумо ай шоти шумо яъне ки бо чи худованд ризқи мо яъне ки ба блогеро яъне ки анамин ҳаҷнигоронам ай ҳисоби шумо мешава шумо тамошо мекунед мана лайкора зер мекунед зинда бошед миннатдорем аз шумо ки анами корора мекунед ва мо ҳам соҳиби як дармон мешавем ва худованд дар ки ҷое бошед набошед худо нигаҳбонтон боша иншолло хайра бо дӯстмурод як марда горемака рӯзбек ина тайёравине ки мега ки 20 нафар дар хоне ҳастем мега биё худовон шо назарҳо боло икса так окей